салому хабар аз хатлон бо мунавваршои зафар манзури шумо. имрӯз 6 феврали соли 2026. инак таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. тақвияти корҳои созандагӣ дар ноҳияи кушониён ва вахш. боздиди 73090 сайёҳ аз ноҳияи ховалинг. 6.6 миллион доллар сармоя ба ноҳияи Панҷ ҷалб шуд. шарҳи бештари хабарҳо. 5 феврал дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушониён вохӯрии васеъи масъулини соҳаҳои гуногун баргузор гардид. муовини раиси вилояти хатлон Абдулло Раҳмонзода зимни суханронии ҳозиринро ба фаъолияти пурсамар ва саҳмгузорӣ дар татбиқи сиёсати ободгаронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даъват намуд. ҳамзамон таъкид гардид ки баландбардоштани сифати таълиму тарбия, таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ва тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ аз вазифаҳои муҳими ҷомеа маҳсуб меёбад. дар баромад инчунин оид ба ҳифзи ҷавонон аз таъсири гурӯҳҳои ифротӣ, пешгирии таълимоти ғайрирасмии динӣ, назорати фаъолияти ғайриқонунӣ ва таъмини риояи қатъии қонунгузории миллӣ ибрози назар карда шуд. қобили зикр аст ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи вахш низ мулоқоти муовини раиси вилояти хатлон Абдулло Раҳмонзода бо фаъолони ноҳия баргузор гардид. зимни мулоқот масъалаҳои муҳими рӯз аз ҷумла таълиму тарбияи насли наврас, риояи расму оинҳои миллӣ, ҷалби духтарон ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, пешгирии ҷудошавии оилаҳои ҷавон ва никоҳи хештаборӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Абдулло Раҳмонзода ба масъулин дастур дод ки таҷлили ҷашни наврӯз ва омодагӣ ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд бо сатҳу сифати баланд, рӯҳияи созандагӣ ва иштироки фаъоли аҳолӣ дар ҳар як деҳа баргузор гардад. раиси ноҳияи ховалинг Раъфзода Саймумин дар нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод ки дар ноҳия бо мақсади рушд додани соҳаи сайёҳӣ, махсусан сайёҳати табобатию экологӣ, ташвиқу тарғиби имкониятҳои сайёҳии ноҳия ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони дохилию хориҷӣ ба ноҳия, гӯшаҳои иттилоотии сайёҳиро ташкил намуда, дар сомонаи иҷтимоии фейсбук саҳифаи туризми ховалинг фаъол гардонида шудааст. дар ноҳия 109 иншооти соҳаи сайёҳӣ аз ҷумла 18 меҳмонхона, 60 ёдгории тарихӣ, 2 тарабхона ва 29 адад дигар иншооти соҳаи сайёҳӣ фаъолият доранд. теъдоди сайёҳони дохилию хориҷӣ ба ноҳия ташрифоварда 73090 нафарро ташкил дод ки аз ин 68044 нафар сайёҳони дохилӣ ва 5046 нафар сайёҳони хориҷӣ мебошанд. соли 2025 ба ноҳия 6 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 6.6 миллион доллари амрикоӣ ворид гардида, то имрӯз 2.9 миллион доллари он аз худ шудааст. дар ин бора раиси ноҳияи Панҷ Акмал Иброҳимиён иттилоъ дод. ба гуфтаи номбурда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ноҳия ба 140.5 миллион сомонӣ расонида шуда, нисбат ба соли қабл 30.3 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. айни замон дар ноҳия 14 корхонаи саноатӣ фаъолият доранд, аммо дар соли сипарӣ гардида 6 адади онҳо муваққатан фаъол набуданд. ҳамчунин дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия бунёду аз навсозии 232 иншоот ба маблағи умумии 1.3 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 189 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. хабару гузоришҳои бештарро аз сомонаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон дастрас намоед.